ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, шерпалангони ҷангал. Инак як бақачаи швети тоза як подписчики муҳтарамон гуфта ки бо як деҳқонам бигем мешавад. Гуфт ки як бора мемолума сёнка накай. Инай чиста шветай молу деҳқона. Короче дар сари заминаш ина бақачаро тамошо кунед. Бақачаи швед, падари шведа мондагӣ буд. Беҳад бақачаи хубай мега. Тамошо кунед ина. Калаша, танаш, ҳамаш. Калаша диде чӣ хелай? Камтар не ки шухай. Кам бозиам мекуна. Бақачаи беҳтаринай не ки. Ина калаша диде чӣ хелай? Бақарам раса бақачаи и дар видео намедонам чӣ хел омада истааст. Ай пешӣ беҳад бақаи зур, бақувват. Намедонам акадаи камера чӣ хел омада истааст. Хулоси гап беҳад бақачаи зурай. Тамошо бинёни азиз. Шерпалангони ҷангал. Инаям боби деҳқон. Буқоша дидӣ? Мега буқора гувоша. Дар буқое мемона ки боби деҳқон насли хуб дар коре мегардамад. Ина падараш швед буд. Модарашам модараш беҳад моли хубай. Шерпаланго ина калара бинед. Иёли им хурдагӣ нест. Дар сари заминаш бастагӣ. Каҳ хурдааст халос. Эмоли дидагӣ нест. Яки бақачаам беҳад бақаи хубай. Кам шӯхӣ мекунам яки. Ина диде дар ини сёнкарам кам ғам метия. Калара бинед ина бачако. Калара диде? Яки ба қадам гап набудааст. Мошаллоҳ будааст. Швед. Талабгоруи швед будан ку. Инами ҳамон бақача. Ай падараш швед буд. Дар швед говша мондагӣ будааст. Беҳад бақаи хуб омадааст. Аҷоиб буд. Танара бин, сапалора бинед, калара бин. Аҷоибот айники. Ина гандагиша дидӣ? Кам неки хай бозӣ мекуна. Камера чира дидааст? Хай хулоси гап кам шӯхӣ кайсааст. Ина иҷам молоша. Ина дидишу? Ина бақаша беҳад бақачаи хубай. Мола нагаҳ кун охӣ. Инам дар як швед мондагӣ буд. Ина бақачаро тамошо кунед. Кала, поҳоша бинед. Сарша тамошо кунед. Чӣ хел бақаи бақуввати зурай. Пучкоро диде? Неки як чия нагуфта намонем дӯстони азиз ки боби деҳқон гуфт ки ягонташ агар фурӯшӣ шид ҳатман зангат мезанам. Биё дар ҳамин саҳифаи ютуб мо чиста мақсад чӣ хел гуфт. Молои хонагиян ай худаш. Ина тамошо кунед. Гусалачай мегари. Пора бин. Дарозиша нигаҳ ки чӣ хелай. Хай молам молош молои беҳтарина. Ина диди сапала тамошо кун. Гусалачаро неки беҳад гусалачаи зурай. Шухай неки кам шухиам мена. Хай шерпаланго ина иҷам як тайга дора. Як карпа дора. О ина дидеш? Инайрам бақачаи карпатай нагаҳ кунед. Танаш ба пешаш ҳамаш ягай. И падараш карпати тоза буд, мондагиш буд. Ҳамин сол кадагиай, намедонам ака напарсидам чанд моҳа шидааст. Примерно хай маълумай ки оли гусалачакай. Ина нагаҳ кунед. Танаш ба калаш кунаш ҳамаш ягай. И барои ки карпати тоза. Кадме ки хай талабгоруи карпатан. Карпата медонанд чӣ хелай. Ина нагаҳш кун. Калаш ба танаш ҳамаш як хелай фигураш. Гусалачакай неки зурай оли. Ина диде тамошо кунед. Танаш ҳамаш як хелай. Иёли бо як карпачаи га аста нав кадагия мега. Ушам нишон метем. Ина диде танаша.
танашид ё камераро дидагиян якум бор ина диди ина нигоҳ кунед танашам ба кунуш ҳамаш як ин барои ки карпатай карпат ҳама хел мешавад ҳамаш якхела мешавад шикам ина диде ҳамаш якхелай пешам тамошо кунед ҳамаш якхелай ёли гусалачакай ягар якнимсола шава мебиниш истироҳат мекунӣ карочи ина нигоҳ кун операчира камерачира ғам додааст ина хай буқачашам буқачаи беҳад буқаи хуб даст аҷоибот буқа будааст неки хай молои кадме ки карпат мега ку инам карпати тоза гу падараш карпат буд ин боби деҳқонам молоша дар молои мега буқои хуб мемонад буқавошам неки гам нест дар сари замина каҳ хӯрда ина модараш дар пешай намиам модаршай падараш дар як карпат мондагина модараш швети чалышай карочи ина аҷоибодай ина имсол кардагиай буқачака нав кардагиай ина ӯзи ғнаҷинаш ай порина мебинимаш инаҳа озиса бугарда о инаҳа инаи ғнаҷина дар ҳамо буқаи карпат мондаги буд ина дидиш карпатаки ғнаҷин карпати тоза ин буқаша моли хуб даст аҷоибот мол будааст инаи ҳамо ғноҷини карпатай оли буқа рафтагӣ нестай оли ёшакай буқашам надиди карпата мақсад танаш ба ҳамаш якхелай инаи инайрам як и буқай инаис иями гӯи сирха ина ишан гуфт дар карпат мондагидум ина буқачара диде карпата диде калаш ба кунуш ҳамаш ба қувватиша диде ёли гусалачакай буқачай неки буқа аҷоибот буқачай карпати тозаҳай калара нигоҳ калара диди ғафтиша тана поҳош ёшакай оли як моҳа шид гуфт ё ки зӯйтарак шидааст ҳамин хела ина нигоҳ кун нофушоли хай буқае аҷоибот пашмои гусалачакиш нарехтааст беҳад хуба инаи аю инаи модарша инаи сарха диди ияи буқаи бурай инаи модаршам неки беҳад моли хуба ина ай моли хуб мешавад буқаи хуб мешавад ин модаршай халоси гап хай модаршам беҳад моли хуб даст ина ба қуввати баландиш яке фурӯш нестан ё и айн боби деҳқон айхчан гувои худаш барои наслгирӣ мега иям ғнаҷинакай инаи дидеш карпатай тана ба кунуш ҳамаш яка и ғнаҷини оли буқа нарафтааст ёшакайра модараш овунамо пешинги бачаам гӯи бурай ирам беҳад буқачаи хубай ёшакай молош беҳад молои хуба неки боби деҳқона хай бачаҳо панои ҳамат ба худо боби деҳқон дар фурӯш монд гуфт ки